این دخترها باز هم شok دیدین анам хел барои фитнес формаи тайёри хишро ҳам топикаш ҳам брижаш медонен чанд сомай 50 сомон марамад иҷара ман авор гирифта будам духтаро тамом шуда буд ина боз ҳам новинкои фасоншон омадагай ина инош калта бирмудаяи топик дора инош боша хе бруканда рози хушуан ласинанда ина марамад каседа дар кораи ҳатман биёен ҳамаги 50 сомон комплект 50 сомон ира бирен чихе хишруан чанд намуд дора ҳамаш 50 сомони вайшам ишам аз вай бо ҷига цветушам ҳастай 50 сомон бозори корвон даян марамад духтаро успет кунен тамом нашида биёен бозори корвон тарафи тилобозор 12 дарвоза ина наҳам қатор марҳамат биёен иҷада беҳадам барои хушрӯи необычни бисёре ба дарзонай Баша бино чихе нағз видеои бепул бисёр шудестай нигоҳ кунен боз ҳам як нуқтаи савдо омадагим наворгирӣ ина ҷата чанд намуд рементои фасон астай духтарона кадомаша мегирем бепулай мана марҳамат биёен духтарако гирен бепул чанд намуд рементои фасонак доран брукая рементои брук юбкада мисол мекунен беҳадам хушрӯва ина кожуниёшам ҳастай ҳамаи ҳами бепул марҳамат суроғашози гап мезанам бозори корвон марамат каришин шабина хушрӯ бозори корвон тарафи тилобозор 12 дарвоза наҳам қатор марҳамат анами нуқтаи савдода инами ременто ҳамаш бепул шудагия биёен гирен успет кунен духтарако тамом нашава анами хеб борои фасони гуанҷу даятон боша 70 сомони навор гирифта будам яса чанд сома борай ҳозир боз ҳам аксия шудай 50 сомон кадомеша мегирен туникаяй ҳам хушрӯай материалош беҳтарин варианта ина 50 сомон кадомеша гирен успет кунен расветкои хушрӯ бисёр дора ҳамаш 50 сомони марҳамат бозори корвон тарафи тилобозор 12 дарвоза наҳам қатор биёен ина сериша бинен сафедша бинен бо чихе хушрӯ кабудшам астай хулоса расветкои фасон дора 50 сомон ҳамагӣ сифаташ да гап нест анам хел футболкои барби футболкои фасон 70 сомоно ҳамаш 50 сомон шида мана марҳамат каседа дар корай ё борои гуанҷои беҳадам сифатош хушрӯвай расветкоша бинен охи интихобша бинен чихе зиёдай 50 сомон кадомеша мегирен духтаро успет кунен 50 сомони марамат беҳад фасонакай бозори корвон тарафи тилобозор даян биёен 12 дарвоза наҳам қатор анами футболко уна дарозош ана ино ҳамаш 50 сомони шудагиат баъд инчунин иҷада рементои бепул додестена марамат каседа ремен дар корай барои собруко юбко ина биёен ҳамаш бесумай аксияи футболкои 3D тамошобино нигоҳ кунен ино ҳам хе зинда ва ёшина бантикош иҷаданам хе глакош хулас 3D футболкои фасони бори гуанҷу аксия шудагиай 50 сомон 70 сомони навор гирифта будем аксия кати ҳозир бошад 50 сомон шид ина марамат ҳам хе материалаш хушрӯи духтаро як боракак биёен аз пеш биненда чихе хушрӯчай 50 сомон кадомеша мегирем 50 сомон чандта расветка дора марҳамат бозори корвон ина хеле чебурашкоям ҳастай ина 3D нестан лекин ҳозир хитайко ҳамаямё мегира чебурашка марҳамат иноям 50 сомон бозори корвон тарафи тилобозор 12 дарвоза даян биёен наҳам қатор марҳамат иҷада инчунин анахе тунико ҳастай тунико чанд сомай аднатони 50 сомон ва чихе нағз диден инаи туничкои фасонам ҳамаи цвето ҳастай бегл бе ҳичи бисёриё мепурсан ина марамат 50 сомон сифаташда гап нест успет кунен тамом нашида харидорӣ кунен баъд анахе двойко доран двойкотон чанд сомон 130 сомон мана двойкачиҳошонам хушрӯвай марамат каседа дар корай духтарако биёен ҳамаш арзон шудагиай бозори корвон тарафи тилобозор 12 дарвоза наҳам қатор ина аксия рафтистай духтарако анамхе футболкои калта бисёриё анамхе футболкои калта мепурсан ҳам материалаш фасонай аксия шудагиай 40 сомон марҳамат каседа дар корай биёен чанд расветка дора чанд надпис дора ҳамаи ҳами нархошон 40 сомонӣ шид ёшама ана ин моделошам 40 сомон марамат бисёриё футболкои аднатоне мепурсанд ку ира бинен базабарин мепӯшанд айтаги пиҷако хушрӯ нархаш бошад марамат духтарако 40 сомон беҳад ваёи хушрӯ дора рангои хушрӯ дора ваёшам материалошам аҷоиб фасонай бори гуанҷоай бори қимати хушрӯай духтаро биёен ина арзон кардагиан 40 сомонӣ бозори корвон тарафи тилобозор 12 дарвоза наҳам қатор
ай брукои фасони бори гуанҷу тамошо бина брукои ҷинс ай 40 сомон бовар мекунед. Инами қисми поён айку кадом наму ҷинсакора дидестен ҳамаш нархошон 40 сомон шудагиай беҳадам хушрӯай. Ана ино бошад 90 сомон, ино 180 200 сомона брукоя ё 90 сомон шидана. Марҳамат бори гуанҷу сифати беҳад хушрӯ чанд та расветка дора брукои каргунам дошта ё марҳамат биёен ина бо нархи дастрас харидорӣ кунен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор. Марҳамат анаи қисмда 40 сомони ай тарафуш инаи тараф нигоҳ кунен ҳамаш 40 сомона ина якумш боша 90 сомон дига ҳамаш 40 сомон бруки ҷинс. Иҷада риментое ки дидестен ҳамаш барои шумо туҳфае. Касе ҳечиам нахарем биёин ина я римент туҳфа бигирен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор. Футболкаҳои арзон доранд, двойкаҳои хушрӯ барои фитнес доранд. Хулос ҳама борошона арзон кардагиян. Успет кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен.